ширкати дорувори шифо бахшида ба моҳи шарифи рамазон тахфиф эълон кардааст. Эпимедиум неопаста барои зиёд кардани қувваи мард, равғани сиёҳдона барои ҳамаи дардҳо ва инчунин доруҳо барои гардиши хунро хуб кардан ва дарди дилро нес кардан, доруҳо барои зиёд кардани риш ва мӯи сар. Ширкати бародарони тоҷик дар хизмати шумо мебошанд. ҳатман аз номи канали юристиҷа муроҷиат кунед. 20% тахфиф дорад. ассалому алайкум ба ҳар як нафаре ки айни ҳол ҳамин навори моро тамошо карда истодааст. Тамошобинони азиз, қурби асъора барои имрӯз баҳри шумо пешниҳод мекунем. Видеоро ба дигарорам равон кунен ва дар канал ҳатман обуна шидана фаромӯш накунен. мутобиқи маълумоти Бонки Миллии Ҷумҳурии Тоҷикистон барои имрӯз, яъне ки 13 апрел, 1000 рубли русӣ дар Ҷумҳурии Тоҷикистон баробар ба 150 сомону 50 дирам мебошад ва дар банки Эсхата боша 1000 рубли русӣ баробар ба 156 сомону 50 дирам мебошад ва дар банки Молиявии Ҷумҳурии Тоҷикистон 1000 рубли русӣ баробар ба 139 сомон мебошад ва қурби доллар дар Ҷумҳурии Тоҷикистон барои имрӯз 1250 сомону 50 дирама дар бар мегирад. Тамошобинони азиз, ибад қурби асъор барои имрӯз. Дар канал ҳатман обуна бошен ва дастгириро фаромӯш накунен. Худованд ҳамаи мо шуморо нигаҳбон бошад.